барномаи чашмаҳои навбат сафари худро ҷониби ноҳияи восеъ барои сабти барнома пеш гирифт. аҳли гурӯҳи корӣ ва навбардори барнома чун ҳамеша роҳи тӯлоние ки мо дар пеш дорем ва он ҳам аз маркази душанбе то маркази ноҳияи восеъ 185 километр аст нишон медиҳад. дар асл 185 километр роҳ то маркази ноҳияи восеъ аст. то макони асосӣ яъне лоиқаи шифобахш тақрибан 55 километри дигар моро мебояд роҳро тай намоем, албатта бо нақлиёт. салом тамошобинони азиз, ин лаҳза ки моро миёни ин кӯҳҳо дидед, аллакай пай бурдед ки боз суроғи кадом чашмае омадем. бале, имрӯз барномаи чашмаҳо аз чашмаи овозадори лоиқаи Тозқалъа ба шумо маълумот медиҳад. дар аввал мо кӯшиш мекунем ки мисли барномаҳои қаблӣ саргаҳи ин чашмаи лоиқаро ба шумо нишон диҳем. чӣ тавре ки шумо мебинед дар миёни ҳамин кӯҳсорҳо ҳамин паҳноҳое ки мебинед ҳамаш лоиқа аст. бояд гуфт ки ин лоиқаро бо мошинҳои махсус ба табобатгоҳ аз ин ҷо 10 километр дур аст мебаранд. дар он ҷо инро мавриди коркард қарор медиҳанд ва баъдан ба табобат иҷозат медиҳанд. чӣ тавре ки шумо мебинед, мо ин лаҳза дар болои аллакай дар болои лоиқа расидем. бинед худ қазоват кунед ки ҳамаи зери пои мо аллакай лой аст. тавре гуфтем, саргаи лоиқаи шифобахшро ба шумо барои оне ки воқеан аёнатон гардад ки ин лоиқа табиӣ аст нишон додем. дар миёни ана ҳамин теппаҳо ҳамвории паҳное ҷой дорад ки ҳама замини ҳамвор лоиқаи шифобахш мебошад. танҳо замони сабти мо ки аввалҳои фасли тирамоҳ буду он вақт борон набуд, замини як қисмати ин мавзеъ яъне лоиқа сахт буд. тавре ки шумо мебинед инҷо ҳозир хушк аст. ба мо гуфтаанд ки вақте ки борон меборад ин ҳама ин паҳноӣ ба мисли чашмаи об меҷӯшад. гумон мекунам ки ин ҳама намакҳо аз ҷӯшидани ҳамон чашма ба берун мебарояд. биёед ба чашма наздик мешавем. аз навобардори барнома хоҳиш мекунем ки чашмаро хубтар ва наздиктар ба шумо нишон диҳад ки чӣ гуна аст ин лой. аз ин ҷо ки мо дар саргаҳи ин чашмаи лоиқа қарор дорем, гумон намекунам ки ба мисли дигар чашмаҳо ин хушк шавад ё тамом шавад. тавре ки маълум аст, ин ҷо хеле паҳновар аст, хеле ин лоиқа зиёд аст. гумон намекунам ки ин ба ин 10 сола ё ба 100 солаҳо тамом шавад. ин тӯли асрҳо ҳам мебарад ва барои дармонгирандагон истифода мешавад. мавсими боронҳо ин замини паҳно ба кӯли сиёҳтоби лоиқа табдил меёбад. тавре мо дидем аз шиддати гармо он миқдор обе ки аз зери замини мавзеи лоиқа мебарояд ба намак табдил ёфтааст. аз ин бармеояд ки таркиби лоиқа дорои намакҳои табиӣ мебошад. ин лое ки мо дар наздаш қарор дорем метавонад ба якчанд бемориҳое ки дар бадани инсон аст табобат бахшад. мо ба шумо тавсия намедиҳем ки ба ин ҷо махсус ба ин макон барои табобат биёед, зеро табобатгоҳ дар дигар ҷо аст, дар дигар минтақаи ноҳияи восеъ аст. ин лойро бурда дар он ҷо коркард мекунанд, баъдан барои табобат тавсия медиҳанд. бори дигар ёдовар мешавем ки мо дар саргаҳи ин чашмаи лоиқа қарор дорем ва мақсади асосии мо ба ин ҷо омадан дар он буд ки ба шумо нишон диҳем ки воқеан ин чашма лоиқа вуҷуд дорад ва дар ҳолати табиӣ ба берун мебарояд. биёед бо ҳам пайгир мешавем идомаи барномаро то огаҳ гардем аз хусусиятҳои манфӣ ё мусбии чашма.
маврид ба зикр аст ки гили шӯбахш баъди оне ки аз макони асосӣ яъне аз саргаҳе ки мо ба шумо нишон додем тавассути нақлиёти боркаш ба мавзеи дармонгирӣ оварда шуда дар ин ҷо мавриди коркард қарор мегирад. яъне лӯйро меоранд дар ҳуҷраҳои махсус ва ҳавзҳои махсус ки зери онҳо қубурҳои оби гарм пайваст шудааст мегузоранд. обе ки тавассути қубурҳо меояд ҷӯшида дар зери таъсири ҳарорати гармии буғи об лой ба қавле пухта мегардад ва як нафар онро омехта менамояд. пас аз анҷоми ин кор метавон лойро бе ягон мамоният истифода кард. тавре ки дар саргаҳи лойиқа зикр кардем, лойро бо мошинҳои махсус ба дигар минтақа мебаранд, яъне ба ин ҷо меоранд. акнун мо расидем ба он ҷое, ба он маконе ки мардум аз он лойиқа истифода мебаранд. чӣ тавре ки мебинед ин ҷо ҳавои форам дорад, хеле шамоли хуш дорад ва табиаташ ҳоло ҳам. то ҷое ки каме ба шумо маълумот додем, саргаҳи ин лои тосқала дар ҳолати табиӣ қарор дорад. меравем то бубинем ки мардум чӣ гуна аз ин лой истифода мебаранд ва табобат мегиранд. ва бояд як чизро зикр кард ки ба ин минтақа аз гӯшаву канори тоҷикистон ва хориҷ меоянд. биёед меравем ки дар ин ҷо он лойро чӣ гуна истифода мебаранд. зеро лойиқа дар саргаҳаш дар ҳолати табиӣ қарор дорад. ман ҳайронам ки ин дар ин ҷо чӣ гуна истифода мебаранд. биёед меравем мебинем. лой ранги сиёҳтоб дошта аз мавҷудияти сулфати оҳан вобастагӣ дорад. вазни нисбияш 185-187 грамм буда дар таркибаш ионҳои натри ва калсий то 95%, хлор 90-95%, сулфат 4-5% мавҷуд мебошад. ана ҳамин ҷост ҷои лойдармоние ки мардум дар ин ҷо дармон мегиранд. ҷои дармонгирии занон аз дар дигар тараф ҳаст. биёед меравем мебинем ки мардум дар ин ҷо чӣ гуна дармон мегиранд ва лойро чӣ гуна истифода мебаранд. лойиқа аз кӯлҳои лойиқаи оби шӯрдошта истифода мешавад. аз ин лиҳоз таъсири оби шӯри лойиқа микробҳои зарарнокро нобуд мекунад ва аз ҳисоби гигиенӣ безарар мебошад. лойиқаи шифофа бояд дар ҳарорати 40 градус 38-40 градус ба бадани ҳамон бемор мондан лозим аст ки онро мо аз ашёи хоми лойро бо оби ҳарораташ як 60-80 градус вайро омехта карда баъд ба бадани беморон баъд молиш медиҳем. мисол дар зонуҳо, дар пойҳо, дар таги пой, дар ҳамон ҷо ба ғавсии 3-4 сантиметр бояд бошад ки гармӣ ба буғумҳо таъсир кунад. баъди печондани лой бояд як 20 дақиқа бояд истад мехел клёнка печ карда бояд истад. барои бемориҳои дил мо аввал аз доктор ташхис гузаронида мебинем. агар лозим бошад ба лой иҷозат медиҳем. агар ки бемории дил бошад агар вайро мо иҷозат намедиҳем. 7 рӯз шуд дар ҳаминҷо табобат гирифта истодам. ҳамн бисёр ҳамн зонуҳом почакам дард мекарданд. гаштан мушкил буд. худо ба шукр мана ҳамаи ҳамин протседурае ки дар ҳаминҷо ҳаст ҳавоиро гирифтем. ҳозир хеле беҳбудӣ аст. лой вақте ки лоя мегирем моро вақте ки ҳамн лой мепечонанд ҳамин таркиби лой ки гармӣ аст ҳамон гармӣ дар куҷое ки ҳамин осиб дидагие ҳамонҷоро ҳамихел ҷиқида мебарорада оҳиста оҳиста ҳамихел. ин лойиқаи шифобахшро хай мо баъди овардан дар ин ҷо ашёи хом аст вай. мо онро бо оби 60-80 градус вайро омехта карда оби тайёр мекунем. баъд ҳамихел ба бадани беморон молиш медиҳем. дар як рӯз як маротиба табобат карда мешавад ки ҳамагӣ дар давоми 10-12 рӯз бояд табобат гиранд. ман 2 сол ноҳияи Ашба аксикон гуфтаги ҷо ҳаст. ҳамонҷо ба мерафтам табобат ба. онҷо ҳам табобаташ хеле наст аз сабаби он ки дар аксикон
3 ماه ایون ایول اوگوست دیگر قبول نمیکنم. اینجا سال دراز قبول میکنم. برای این سال که دیرتر شد من به همینجا آمدم لیکنم خطا نکردم. بسیار خودم نقص حس میکنم. خدا خواهد 3 روز دیگر میستم 10 روز کورسش میگیرم. خدا خواهد خدا شفاش میکرد. لوی درمانی بالای شفابخش چنین صورت میگیرد. بعد از آن که لوی برای درمانگیری آماده شد آن را به حجره های درمانگیری شهروندان میآورند. نفر مسئول لوی را روی کتی بیمار موافق به طلبات میگذارد. بیمار روی کت به پوش دراز کشیده طبیب لوی را قسم قسم گرفت به بالای بغم های پای، کف پای، پشت پای، ستون مهره و زیر ناف میگذارد. باید گفت که حرارت لوی کم گرم است و بعدا شخصی درمانگیر را با سلوفان پلی اتیلنی میپوشانند. شخصی درمانگیر را میباید در زیر سلوفان و حرارت گرمی آن مدت 20 تا 25 دقیقه ایستاد. چون این درمان را میباید دوام 10 تا 12 روز گرفت. چون دیگر نفران من هم تصمیم گرفتم که داخل این لایقه در من در اتاق لای درمانی چون دیگر نفران درمان گیرم. چطوری که میبینید من داخل این لای هستم. واقعا این لای گرم بوده است. این لای رو بالای همان بغم هایی که درد میکنن میموند. وقتی میمونن این لای رو خوب یک چگونه حالت است من فهمیده نمیتونم ولی من خود رو خیلی سبک حس کرده ایستادم. در این لای شفابخش المنت های شیمیایی 17-18 نمود می باشد که به مانند آهن، کربوهیدرات، فسفات، کالی، گچ که این با بیماری های بغم درد و پیوندکو یاری کلان میرسوند. تا همه قطرسال در تاجیکستان زندگی میکنیم مجلس دیدگی نبودیم. ما رو گفتن همه جا آمدیم یک هفته شیره ایستاده اینو طبابت کرده ایستادیم لای گرفته ایستادیم. در اینجا طبابت یعنی 10-12 روز طبابتی باشد. زنها یک روز، مردها یک روز پس میگیرند که این بعدی طبابت برآمدن 1 ساعت 2 ساعت دم میگیرند استراحت میکنند. بعد با طبابت دیگر اجازه داده میشود. 7 روز میجم باور کردم 7 روزه من رگشتی نمیتونستم پشتم درد میکرد میارم این خیلی شده بود شکرانه خدا حاضر من رحم بگردم چختکی نماز میخونم همه هر روز تا روز بهبودی شده است. در لای همه حس می‌کنم که آب عرق میبری در آب عرق 15 میبری من طاقت نمیرسیم همه نرمال میبری میریم. در اینجا با سویشگاه تسخلات از ناحیه های دوردست میآیند. از ناحیه عبدالرحمن جامی میآیند، از یوان میآیند، از شهر توز میآیند و دیگر ناحیه ها میآیند که و یا با شفا یافته باز برمیگردند. بعضا فرض کردیم چیگس قطعی میبینند و یا بعد از اینجا 1-10-12 روز طبابت که گرفتن اونجا با چیگس پرتوفته میروند. یعنی بعضی مستفیدات تیاق قطعی میگن تیاق پرتوفته میروند. باز یا 2 ماه پس دیگه با میبینیم که همون مستفید باز با گشته میبینند برای که شفا مییابند. در اینجا از لای شفابخش شفا و دیگر طبابت ها شفا مییابند. بغیر از این اصول درمانگیری باز اصول داخلی عضوی معالجه با لایقه استفاده می شود که اون برای بیماران غدودی پروستاتا توصیه می شود. اینجا رسیدیم به انجام برنامه چشمه ها. کمی هم باشد درباره لایقه شفابخش که واقع در ناحیه واسع قرار دارد به شما معلومات دادیم. تا دیدار دیگر